Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо, ба канали рӯзномаи модари 8 фарзанд. хоҳарону модарони азиз, дар сараввали влог мехостам ба якояки шумо миннатдории самимии худро баён кунам. ташаккури зиёд барои дастгириятон, барои комментарияҳои беҳтаринатон. влоги имрӯзаи мо аз пухтани борщ сар мешавад. барои хӯроки нисфирӯзӣ имрӯз борщ мешавад, дӯстони азиз. борши имрӯзаамонро ман бо грудка мепазам. як маротиба меҷӯшонам, чӣ хеле ки пештар гуфта будам, обашро иваз мекунам ва баъдан ин дуюм бульён аст, дӯстони азиз, ва ҳамаи сабзавотро медозам. нақшаҳои имрӯзаи мо бошад, баъди хӯроки нисфирӯзӣ ба магазини мебелӣ меравем ва ба шумо каме навор мекунам аз магазин. ба шумо бошад тамошои бофароғат, дӯстон. то охира влога тамошо кунед. ҳатман лайк монед, комментария нависед, фикрҳои худро нависед ва ман кӯшиш мекунам ки ба ҳар яки шумо ҷавоб нависам. борши мо ҳам тайёр шуд. ҳоло бачаҳо аз мактаб омаданд, хӯрок мехӯранд, ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед ва баъдан влогамонро давом медиҳем. ана ин бошад барои детская вариантҳо, чӣ хел мумкин оформить кардан детскиро. дар ин ҷо бошад, тамошобинони азиз, матрасҳои аскона бениҳоят барои тахтапушти одам фоидаовар. нархаш 23 000, 51 000. одамоне ки миёндард ҳастанд, ба ҳамин хел одамон беҳад фоидаовар мегӯянд. Натуральное кокосовое волокно, система усиления периметра матраса, система комфортности. ана тамошобино, ана мехел матраси аскона. нархаш ана бинед. ана ин стенка гостиная, барои гостиной. нархи пештараш 15 000, нархи ҳозираш бошад 11 760.
шубинони азиз, дар инҷо боз ман ба магазин даромадам. Ҳама чиз дар хона буд, лекин ами занак магазин дарояд, бояд ягон чиз харад. ҳозир ба шумо нишон медиҳам чӣ харидам. тухм гирифтам. Ана ин тухм бо мая цена, бо нархи арзон барои выпечка мешавад. 30 то аз ҳамин тухм харидорӣ кардам ва баъдан тамошобинон ман ҳамаи чизро дар магазин ба ҳамин хел мешочка упаковка мекунам. дар хона мешочик барои мусор, барои ҳамин чизҳо истифода мекунам. Ва баъд аз анамин оливковый вега масло с базиликом и маслом оливок барои бо нон хӯрдан, барои завтрак ҳаминро харидорӣ кардам. Намедонам ин чӣ хел бошад мазаш. Якумин бор гирифтам, якумин маротиба. Баъд барои малика аз ана ин колготка гирифтам. 37 рубл шудааст. хайр ягдона гирифтам барои дар хона пӯшидан. тамошобинон светофор даромадаги будам. Аз ҳамин коврик харидорӣ кардам. 81 рубл. бениҳоят нархи арзон аст. барои ҳамин дар остонаи дар бо забони руси парог мешавад. ба ҳамин пеши назди дар дохтан бисёр чизи хуб аст. дар дигар магазинҳо, дар фикс прайс ҳамин хел магазинҳо 200 рубли, 199 рубли аст. 81 рубли гирифтам аз светофор. ва баъдан аз ҳамин несквик гирифтам 2 упаковка. бачаҳо барои завтрак мехӯранд. баъзе ҳолатҳо мешавад ки барои каша пухтан света мекунанд, бояд ягон чиз бачаҳо барои нонушта хӯранд. баъд аз ана ин раскраска гирифтам. изучаем алфавит, разукрашка, игра изучай раскрашивай. Раскраска мекунанд ва ба фикрам боз тоза кардан мешавад. кар мебинем бачаҳо раскраска мекунанд. албатта ба шумо навор мекунам. ва баъдан аз ана ин сухои завтрак харидорӣ кардам. ин ҳам барои завтрак. ва баъд аз шир, ана ин шир гирифтам. намедонам чӣ хел бошад. барои проба ягдона гирифтам аз светофор. дар светофор чизҳои хуб ҳам дорад, чизҳои сифаташ паст ҳам дорад, лекин ин ширро ман якумин маротиба дидам. намедонам чӣ хел бошад. гирифтам 40 рубл нархаш. ана ҳамин буд тамошобинони азиз, хариди имрӯзаи ман. хайр шумо чӣ хеле ки мебинед ҳар рӯз ами кам харид. Нет. Давай нам фигню. Это на победу. Это я попросила. Мам, мне ничего. Дед Мороз. Давай же сумочку принес. Это что вы? Там денежки. Кстати, а тут написано, это подарок кому? Марика. Это твой. Настоящая киса. Настоящая собачка. А у меня такой слоник. У нас еще добрый вот такой. хоҳарону модарони азиз, ҳоло бошад мо барои мӯи сар маска тайёр мекунем. барои ин ба мо лозим аст хна, иранская хна, укрепляет корни волос, окрашивает волосы, удаляет перхоть. аз ана ҳамин хна харидорӣ мекунем. ва баъдан ана ин хел репейное масло с витаминами А и Е восстанавливает структуру волос. ана ҳаминро якҷоя омехта мекунем. ба мӯи сар мешакем ва баъдан бояд ним соат ё ки 40 дақиқа истад ана ҳамин маска, хна маска. баъд мешӯед мӯйро. бениҳоят сифати мӯй хуб мешавад, структураи мӯй хуб мешавад. ана ҳамин хел ҳоло ман тайёр мекунам. барои тайёр кардани ин ба мо ана ин косаи кӯҳнаро гирифтам ва ба инҷо як миқдори хнаро медозем. бо басма тайёр кунед ҳам мешавад. басма ҳам беҳад эффекти хуб медиҳад, натиҷаи хуб медиҳад. миқдори дохтани хна аз мӯи сар вобастагӣ дорад. мӯи саратон дароз бошад бисёртар, кӯтоҳ бошад камтар. ва ана ин вилкаи ман модаркори кӯҳнаро гирифтам. бо оби ҷӯш омехта мекунем. ва дар охир репейное маслоро мерезем.
ини хеле хуб омехта мекунем, то ки ана ҳамин камочки мегӯянд консистенсияш як хела шавад ва баъдан ана ин масла мерезем. ана хоҳарони азиз, ана ҳамин хел консистенсия бояд шавад. ана минро ба мӯи сар мешакем ва баъд аз 40 дақиқа мешӯем. ва баъди шуштани хна ба мӯи сар шампун намекунем, барои он ки бояд ҳам ранг диҳад, ҳам лечебный эффект медиҳад. дӯстони азиз, ҳамин буд влоги имрӯзаи мо. То наворҳои оянда ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед.